азизонам, рӯза доштан танҳо нахӯрдан нест, рӯзаи чашм аст, рӯзаи гӯш аст. ба ин хотир дар ин моҳ агар ки мо кӯшиш кунем аз сухани бад, аз рафтори бад, аз дигар як моҳ ба мо одат мешавад ва мегуфт ки дозашт боз чанд рӯзи дигар мерасид. моҳи рамазон омад, файзе ба ҷаҳон омад. зин маҳ ба машоми дил бӯе зи ҷунон омад. ин моҳ муборак бод, ин моҳ муборак бод. ин моҳ чу дамсоз аст, дарҳои ҷунун боз аст. дар ин маҳи фархунда сад ҳикмату сад роз аст. ин моҳ муборак бод, ин моҳ муборак бод. кӯшиш кунем ки моҳро хуб гузаронем. шуморо дӯст медорам. худоҳафиз.